Салом, бинандагони азиз. Охирин хабарҳои ҷаҳон ва Тоҷикистонро дар барномаи Ахбори Озодӣ пешниҳод мекунем. Имрӯз ҷумъа, 4 март аст ва ман, Мумин Аҳмадӣ, дар ин барнома шуморо ҳамроҳӣ мекунам. Нерӯгоҳи бузургтарини атомии Украина дар ҷанг осеб дид ва нишоне аз сулҳ дида намешавад. Дар ин ҷанг зодагони Тоҷикистон ҳам кушта шудаанд. Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров, як чеҳраи шинохта дар Бадахшон, иддао дорад, ки мақомоти интизомӣ ӯро захмӣ кардаанд. Доллар дар Тоҷикистон камчин шудааст. Соҳибкорони тоҷик мегӯянд, барои молу маҳсулот овардан аз берун доллари нақд намеёбанд. Мақомоти Украина гуфтанд, ки дар 8 рӯзи ҷанг дар ин кишвар 9000 нафар ҳалок шудааст. Чанд шаҳри бузурги Украина дар муҳосираи нерӯҳои низомии Русия қарор дорад. Садҳо иншооти низомиву маъмурӣ хароб шудааст ва ҳазорон нафар аз тарси ҷанг Украинаро тарк карданд. Ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ дар бораи таҳаввулоти ахир дар Украина гузориш медиҳад. Сӯхтор дар яке аз иншооти бузургтарин нерӯгоҳи атомии Украина дар вилояти Запорожье. Мақомоти Украина мегӯянд, сӯхтор баъди ҳамлаи нерӯҳои Русия дар шаби 4 март сурат гирифт. Бино ба гузоришҳо, иншооти асосии нерӯгоҳ осеб надидааст ва ихроҷи маводи атомӣ ҳам мушоҳида нашудааст. Владимир Зеленский, раиси ҷумҳурии Украина, гуфт, баъди ин рафтори Русия аврупоиҳо бояд бедор шаванд. Звертаюся до всіх українців, до Тамоми украиниҳо, тамоми аврупоиҳо, тамоми онҳое ки Чернобилро медонанд, он ғуссаву қурбониёнро ёд доранд, медонанд, ки таркиш дар нерӯгоҳи ҳастаӣ як фалокати ҷаҳонӣ буд. Садҳо ҳазор ранҷи онро кашиданд ва садҳо ҳазор нафар кӯчонда шуданд. Русия мехоҳад онро такрор кунад ва такрор мекунад, вале ин шаш маротиба бадтар мешавад. Прокиньтесь, будь ласка. Нерӯгоҳи Запорожье, калонтарин нерӯгоҳи ҳастаии Аврупо, ҳоло дар зери дасти низомиёни рус қарор дорад. Ҳамлаву тирпарониҳо дар шаҳрҳои Украина рӯзи панҷшанбе ҳам идома кард ва даҳҳо куштаву захмӣ ба ҷой гузошт. Дар маҷмӯъ, дар 9 рӯзи ҷанги бедалели Русия ба Украина аз ҳарду ҷониб ҳазорҳо нафар кушта шудаанд. Ин видео рӯзи 3 март дар кӯчаи марказии шаҳри Бородянка дар 50 километрии Киев бардошта шудааст. Биноҳои баландошёна дар натиҷаи зарбаҳои тӯбхонаҳои нерӯҳои Русия дар рӯзи 2 март вайрону валангор шудаанд. Вазъи Украина имрӯз дар нишасти вазирони хориҷаи кишварҳои НАТО баррасӣ мешавад. Энтони Блинкен, вазири корҳои хориҷаи Амрико, қабл аз ин нишаст дар Брюссел ҳушдор дод, ки барои дифоъ аз хоки кишварҳои узви паймон омодаанд. And as the Secretary General said, ours is a defensive alliance. Иттиҳоди мо як иттиҳоди дифоӣ аст. Мо ҷанг намехоҳем, аммо агар ин вазъ ба сари мо ояд, мо омодаем, ки аз ҳар ваҷаб хок дар қаламрави НАТО дифоъ кунем. Блинкен ва дабири кулли НАТО Йенс Столтенберг ҳамла ба нерӯгоҳи ҳастаии Украина дар Запорожьеро маҳкум карданд. Тибқи гузоришҳои расида, ду зодаи ноҳияи Дарвози Тоҷикистон дар Украина кушта шуданд. Ба гуфтаи мақомот, Ҷамшед Худоев ва Шӯҳрат Абдуллоев шаҳрванди Русия буданд ва ба тариқи шартномавӣ дар артиши ин кишвар хизмат мекарданд. Саид Бурҳон Абдураҳмонзода, раиси ноҳияи Дарвоз, рӯзи 4 март ба Радиои Озодӣ гуфт, дар бораи фавти ду зодаи ин ноҳия дар ҷангҳои Украина хабардор шуда, ба наздикони онҳо таъзия баён карданд. Ба гуфтаи Абдураҳмонзода, Ҷамшед Худоев ва Шӯҳрат Абдуллоев шаҳрванди Тоҷикистон набуданд ва дар артиши Русия ба тариқи шартномавӣ хизмат мекарданд. Ҷамшед Худоев ва Шӯҳрат Абдуллоев аввалин тоҷиконе ҳастанд, ки хабари маргашон дар Украина тасдиқ мешавад. Раҳматилло Зоиров, раиси собиқи Ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон, мегӯяд, Русия бо ин ҷанг мехоҳад Украинаро се тақсим кунад. Ӯ имрӯз ба ҳамкорони мо дар Душанбе, Искандари Фирӯз ва Нигораи Фазлиддин, гуфт, ки Владимир Путин, раисҷумҳури Русия, кори хато кард. Президенти Россия то он дараҷа дуруст нест. Мо инҷа истода наметонем сабабаша. Ҳоло сабабҳош маълум мешавад, дигар мекунад. Мо фикр, ман фикр мекунам, ки Украина худаш се ба тақсим мешавад: ноҳияҳои марказие, ки то Киева мебиёд, ноҳияҳои ман шумолӣ, ки Харков. Харков ҳабдаҳум чорум сол президенти Украина аз ҳаминҷа буд, ан ҳамин территория ҷа ғарбанда бо Украина ҳаст, аз се қисм тақсим аст, лекин бояд мехоҳам, ки ягонагии Украина тамоман истифода шаваду Украина доимо ягона ҳамчун давлат амал кунад. Гуфтугӯи комил бо Раҳматулло Зоиров ба зудӣ дар вебсайти Радиои Озодӣ ва саҳифаи мо дар Ютуб нашр мешавад. Бармегардем ба мавзӯи ҷанг ва таъсири он ба иқтисоди Тоҷикистон. Ба сабаби таҳримот бар зидди Русия дар Тоҷикистон бонкҳо фурӯши доллар ба мизоҷонашонро кам карданд. Акнун камчинии доллар соҳибкоронро нигарон намудааст. Соҳибкорону тоҷирон, ки молу маҳсулотро аз хориҷ бо доллар мехаранд, мегӯянд, ки дар тиҷораташон мушкил пеш омадааст ва агар вазъ чунин идома кунад, намедонанд чӣ мешавад. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло аз шаҳри Душанбе гузориш медиҳанд. Тоҷик чанд рӯзи ахир наметавонад аз бонкҳои Душанбе доллари амрикоӣ ёбад. Ба тиҷорати қисмҳои эҳтиётӣ машғул аст ва ин шаб рӯз асъори хориҷии доллар барояш муҳим будааст. Моли мо ай давлати Олмон омад, расид, ширкати европоӣ Литва буд. 3 рӯз мо ҳамагӣ банкҳоро гаштем, доллар пайдо накардем, роҳкирои ширката пардохт кунем. Ҳоли ба мавзӯе омадем, ки хай то муҳлати 10 рӯз пайдо карда равон мекунем. Мисли дигар сокинон, ба ӯ низ дар бонкҳо гуфтаанд, доллар надоранд. Мегӯяд, қисмҳои эҳтиётии мошинро аз хориҷ ба доллар меорад ва агар ин мушкил ба зудӣ ҳал нашавад, аз тиҷораташ зарар хоҳад дид. Муносибати мо вайрон мешавад. Оно намефаҳманд. Мо мегӯем, ай бонкҳомон доллар, евро пайдо намекунем, оно и гапа намефаҳманд. Ҳоло ба хотире ки мо зиёд кор мекунем, якҷоя кор мекунем, ба мо 10 рӯз муҳлат дод, ки то муддати 10 рӯз раҳкироро бояд шумо равон кунед. Боздиди хабарнигори Радиои Озодӣ аз чанд бонк дар Душанбе нишон дод, ки сокинон наметавонанд доллар бихаранд. Намояндагони бонкҳо камчинӣ ва набуди долларро тасдиқ карданд, вале аз шарҳи он худдорӣ намуданд. Коршиносон мушкили дастрасӣ ба долларро ба таҳримҳои ахири кишварҳои ғарб ба Русия рабт дода, мегӯянд, бонкҳои Тоҷикистон бояд пойбандиро аз бонкҳои Русия кам кунад. Бадбахтӣ дар ин аст, ки бонкҳои мо коршиносошон дар аслан дар бонкҳои Россия аст, мефаҳмед? Акун Свифт кор намекунад дар байни Россия ва давлатҳои ғарб. Мо инҷо азоб кашидодем. Ҳамон бояд диверсификатсия кардан лозим буд ин коршиносҳои Тоҷикистона, бонкҳои Тоҷикистона бояд ки на танҳо Россия, балки масалан Германияю, Англияю, Франсияю, Испанияю, Канадаю, Австралия, ҳаминҷо ҷо мекард. Дар баробари доллар дар арзиши қурби рубли русӣ низ та як ҳафтаи ахир дигаргунии ҷиддӣ ба миён омада, арзиши 1000 рубл ба камтар аз 100 сомонӣ фаромад. Афзоиши қурби доллар дар бозори сиёҳ ва камчинии он дар бонкҳо дар ҳолест, ки арзиши доллар расман дар бонкҳои кишвар мисли рӯзҳои пеш боқӣ мондааст. Дар Бонки миллии Тоҷикистон ин мавзӯъро шарҳ надоданд. Масъалаи афзоиши қурби доллар дар гузашта низ нигарониҳоеро ба вуҷуд оварда буд. Иқтисоди Тоҷикистон аз бозори беруна пойбандии зиёд дорад ва аксар молу маҳсулоти ниёзи аввалия ба асъори хориҷӣ аз дигар кишварҳо харида мешавад. Дар пайи камчинӣ ва афзоиши қурби доллар дар бонкҳо, иқтисоддонҳо борҳо таъкид намуданд, ки Тоҷикистон барои раҳоӣ аз ин мушкил бояд ба истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва содироти он ба хориҷ аз кишвар таваҷҷӯҳи бештар намояд. Алишер Зарифӣ, Шаҳлои Абдулло, Радиои Озодӣ, Душанбе. Таъсири ҷанги Русия ба Украина на танҳо дар бозори асъори Тоҷикистон, балки дар зиндагии муҳоҷирони кории тоҷик низ сахт эҳсос мешавад. Бархеро аз ҷои корашон ихтисор мекунанд, теъдоди дигар аз бад шудани тиҷораташон шикоят доранд. Дар ин миён сару садо ҳам баланд шудааст, ки дар сурати пайвастани муҳоҷирони тоҷик ба сафи нерӯҳои Русия ба онҳо зуд шаҳрвандӣ медиҳанд. Муҳаммадҷон Собиров, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия, мегӯяд, фирефтаи чунин дурӯғҳо нашавед. Нархҳо бисёр барои хӯрокворӣ, бисёр чизо бисёр ҳам қимат шуданд ва инчунин азбаски таҳримҳо зиёди бад шуд, баъзе бонкҳо ҳам кор намекунанд. Баъзеҳо мегӯянд, ки Тоҷикистон маблағ равон карда натонистозем. Дар ҳолати паст шудани қурби рубли русӣ, бисёриҳо ҳамун маоше ки 30 ҳазору ё ин ки 40 ҳазор мегиранд, ҳамин маоша бигем, дар ҳамун Тоҷикистона бо ҳамун қурбе ки русӣ 98 аст ё ин ки 100 сомонӣ аст, дар ҳамун ҷо ҳам кор мекунанд. Барои ҳамин боз бисёре ҳам дар байни муҳоҷирон бисёр ҳам гапҳое аст, ки Яъне рафта 3 моҳ хизмат кунӣ, ба шумо паспорти русӣ метиҳанд, яъне шартномавӣ, яъне контракт. Ин гапҳо ҳама дурӯғ аст. Ягон ҷо рафта хизмат накунен. Хоҳиш мекунам, ба ягон ҷанг иштирок накунен. Мо аз Тоҷикистон омадем, ки кор кунем ва оилаи худамонро таъмин кунем. Барои ҳамин ба ягон ҷангҳо рафта иштирок кардан дар кор нест ва ягон шиноснома дар байни 3 моҳ шуморо ҳеҷ кас шиносномаам наметиҳанд. Ин гапҳо дурӯғ аст. Муҳаммадҷон Собиров, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик аз Русия суҳбат мекард ва дар бораи сару садо, ки гӯё дар сурати пайвастани муҳоҷирон ба сафи нерӯҳои мусаллаҳи Русия ба онҳо шаҳрвандӣ медиҳанд. Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров, як шахси шинохта дар Хоруғ, иддао дорад, ки рӯзи 4 март дар як тирпаронӣ дар Хоруғ аз дасташ захмӣ шудааст. Маҳмадбоқиров дар суҳбат бо Радио Озодӣ гуфт, ҳангоми ҳаракат ба маркази Хоруғ дар яке аз постгоҳҳо ба сӯяш тир андохтаанд. Як Хоруғ рафтам, ҳамон перекрёстка да ҳамин автоматчико аз пешам баромаданду тирпарониро сар карданд. Мошинама задам. Доктор рафтам, онҷо перевязка кардаму. Шариф Назарзода, сардори раёсати корҳои дохилии Бадахшон, ба Радио Озодӣ гуфт, ки аз ҳодиса хабар надоранд ва идораи онҳо ягон муроҷиат нагирифтааст. Додситонии вилояти Бадахшон бо гумони латукуби мудири маорифи Бадахшон бар зидди Маҳмадбоқиров парванда боз кардааст. Мақомот ӯро сардори гурӯҳи созмонёфтаи ҷиноӣ меноманд, вале худаш даст доштан дар ҷиноятро рад мекунад. Риоя нашудани навбатпоӣ дар Тоҷикистон мушкилест, ки бисёриҳо онро дӯст намедоранд. Борҳо дар Тоҷикистон барои риоя нашудани навбатпоӣ занозанӣ сурат гирифтааст. Шояд шумо ҳам дар фурудгоҳу фурӯшгоҳҳо шоҳиди даъвову кашмакаш шудаед ва мехоҳед бидонед, чаро дар Тоҷикистон навбат кам меистанд. Гузориши Барод Юсуфӣ ва Алишер Зарифиро тамошо кунед. Чунин саҳнаҳо дар бозору мағозаҳо қабл аз иду маросимҳо бештар ба назар мерасад. Сокинони оддӣ, ки шоҳиди чунин саҳнаҳо шудаанд, риоят нашудани фарҳанги навбатпоиро марбут ба чанд омил медонанд. Дар Россия мера самолёт мефурӯд, нигаҳ менид, инами ваян. Дигар ин армяну азарбайҷону ҳаверам сиёҳане, ки очрат местан, ба ҳазр мебуранд, мераванд. Сокинон ҳамчунин риоят нашудани навбатпоӣ дар бисёр мавридҳоро марбут ба тарбияи сабру таҳаммул нашудан дар хонаводаҳо медонанд. Ҷомеашиносон ин равандро хоси урбанизатсия, яъне аз деҳот ба шаҳр кӯч бастани сокинон медонанд. Ба қавли онҳо, дар деҳоти Тоҷикистон навбатпоӣ барои дарёфти чизе маъмул нест, зеро барои навбатпоӣ тақрибан зарурат вуҷуд надорад. Ва ҳамин аҳолии деҳотнишин зиёда аз 73% аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистонро ташкил мекунад ва боқӣ 27%, қариб 27%-аша аҳолии шаҳрнишин ташкил медиҳад. Аз ҳамин ҳисоб худи ҳамин навбатпоӣ ё навбатдорӣ, риоя кардани навбат дар дилхоҳ самт, ин аслан хоси аҳолии шаҳрнишин аст. Ҷомеашиносон бар инанд, ки волидон бояд дар хонаводаҳо фарҳанги навбатпоиро бо фарзандон ҳамчун одат тарбият кунанд, зеро одат бо гузашти вақт дар ҷомеа ба меъёр табдил мешавад. Ҳоло дар бархе идораву муассисаҳои Тоҷикистон баргирифта аз кишварҳои рушдкарда навбатпоии рақамӣ ҷорӣ шудааст, ки тартиби бо навбати хидматрасониҳоро ба танзим даровардааст. Барои навбат гирифтан мизоҷон пеши ман меоянд, рақамҳои телефонашонро мегӯянд, ба телефонашон паёмак меояд ва дар экрани мо навбаташон меояд. Нақзи тартиби навбатпоӣ борҳо боиси ҷанҷолу муноқиша миёни одамон шудааст. Ҷомеашиносон бар инанд, ки то замоне ки ҳама қишрҳои ҷомеа ба фарҳанги шаҳрнишинӣ мутобиқ нашаванд, ин раванд ба меъёр табдил нахоҳад ёфт. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, фармони даъвати ҷавонони синни хидмати ҳарбиро имзо кард. Бар асоси ин қарор, ки рӯзи 4 март нашр шуд, ҷавонони аз 18 то 27 сола аз моҳи апрел то май ба артиш даъват мешаванд. Ҳамзамон онҳое, ки муҳлати хидмати ҳарбиро ба анҷом расонидаанд, аз қисмҳои ҳарбӣ рухсат мешаванд. Инҷо ба поёни барномаи Ахбори Озодӣ расидем. Сипос, ки бо мо ҳамроҳ будед. Ахбори бештар аз инро дар сомонаи озодӣ.орг, саҳифаи Радиои Озодӣ дар Инстаграм, Фейсбук ва Ютюб пайдо кунед.